салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Мараззиф аст. чуноне ки шумо медонед, насиб бошад аз пагоҳ моҳи рамазон шурӯъ мешавад ва барои ҳамин ба ҳар як нафари шумо ин моҳи бузургро муборак мегӯям ва имрӯз тасмим гирифтем ки дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кунем ва ман аз нигоҳи тиб мефаҳмонам ки барои кадом шахсон мумкин аст гирифтани рӯза, барои ки мумкин нест ва умуман дар бораи фоидаи рамазон, яъне фоидаи гирифтани рӯза суҳбат мекунем. ва аз шумо ягона хоҳиши ман ҳамин аст ки ҳар як нафаре ки агар имконият дошта бошад ин наворо ба ёру дӯстони худ равон кунад, то ин ки онорам ин маълумотро гиранд. вале пеш аз оне ки наворро шурӯъ мекунем, мехоҳам як эълони хурдро ба шумо расонам дӯстони азиз. чуноне ки шахсоне ки дар инстаграми моро пайгирӣ мекунанд аллакай медонанд, ман аз Сербия аллакай ба Тоҷикистон баргаштам ва аллакай чандин нафарро ҷарроҳиам кардем, табобатам кардем. мақсади баргаштани мо ба ватан ин аст ки то ки тавонем каме ҳам бошад саҳми худро барои пешрафти соҳаи тиби Тоҷикистон гузорем. на танҳо барои табобати мардум, инчунин барои баланд бардоштани саҳияи дониш дар байни шахсоне ки ба соҳаи тиб алоқаманд ҳастанд. ва барои ҳамин дӯстони азиз моро пайгирӣ кунед, навори ояндаро интизор шавед ва насиб бошад рӯзои наздик як навор карда барои шумо мефаҳмонам ки дар куҷо метавонед ки ба мо муроҷиат кунед ва мо чӣ нақшаҳо дорем, ҳамаи инҳоро як навор карда барои шумо насиб бошад пешниҳод мекунам. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. хуб дӯстони азиз, чуноне ки шумо медонед, гирифтани рӯза барои ҳар як нафар фарз аст, ҳар як нафар мусалмон албатта, вале новбаста аз ин ҳастанд ҳолатҳое ки гирифтани рӯза барои шахс хатар дорад. ҳастанд бемориҳое ки агар шахс рӯза гирад метавонад ки ҳолаш бадтар шавад ва метавонад ҳатто шахс фафтад. барои ҳамин ба баъзе шахсон гирифтани рӯза аз нигоҳи ислом ҳам мумкин нест ва имрӯз мо каме ҳам бошад дар бораи ҳамин бемориҳо суҳбат мекунем ва мефаҳмонам ки ба кадом бемориҳо хатар дорад гирифтани рӯза. оиди фоидаи рамазон бениҳоят зиёд аст, наворо метавонед дар YouTube кобед ёбед. имрӯз ман мехоҳам ки ҳамин каме вақте ки дорем дар мавзӯи бемориҳо суҳбат кунем. якум беморие ки гирифтани рӯза барои онҳо хатар дорад, ин гиператсидный гастрит аст, навобаста аз ин ки ин острый аст ё ин ки хронический. гирифтани рӯза барои ин шахсон мумкин нест, ба хотире ки ино бояд ҳар 2-3 соат пас ақаллан ягон чизе истеъмол кунанд ва барои онҳо махсус гӯем ба қавли парҳезӣ аст, парҳезӣ ё ин ки гӯем диета аст ва ҳатман ҳастанд боз доруҳое ки онҳо гӯем ки бояд давоми рӯз якчанд маротиба онро истеъмол кунанд. ва барои ин шахсон албатта гирифтани рӯза мумкин нест, вале новбаста аз оне ки ман мегӯям мумкин аст ё мумкин нест, шумо ҳатман пеш аз оне ки рӯза мегиред, новбаста аз оне ки чӣ беморие ки дошта бошед, ҳатман бо духтури худ суҳбат кунед. хуб, якум дар бораи гиператсидный гастрит гуфтем ва дуюм бемории захми меъда ё ин ки рӯдаи 12 ангушта ё ин ки ба русӣ гӯем язва желудка и 12-перстной кишки. дар ин ҳолат албатта гирифтани рӯза барои ин шахсон ҳам мумкин нест ва вақте онҳо зиёд гурусна мегарданд, метавонад кислотаи гидрохлорид ки дар меъда ҳаст он зиёдтар ҳосил шавад ва захм яъне калонтар шавад ва ба шахс зарари калон оварда расонад. хуб, дуюм шахсоне ки бояд ки рӯза нагиранд аз нигоҳи тиб, ин шахсоне ҳастанд ки ҳомиладор ҳастанд ё ин ки ширте ҳастанд, яъне модароне ки аллакай таваллуд кардаги ҳастанд ё ин ки ҳомиладор ҳастанд. ба хотире ки кӯдак новбаста аз оне ки шир мехӯрад ё ин ки дар батни модар аст, ба ғизои хуб муҳтоҷ аст ва онҳо албатта ки ғизоро бо тариқи хуни модар мегиранд ва ин ки агар ки таваллуд шуда бошад ҳангоми яъне ки истеъмоли шири модар. барои ҳамин барои ин шахсон албатта ки мумкин нест, аз нигоҳи исломан ба фикрам мумкин нест, ба хотире ки ман дар якчанд ҷой хондам ки барои ин шахсон гирифтани рӯза мумкин нест ва метавонанд ки баъдан яъне гиранд. вале агар ки ман дар ин ҷо хато карда бошам, ҳатман дар зери навор нависед дӯстони азиз. дигар шахсоне ки гирифтани рӯза барои онҳо хатар дорад, ин шахсоне ҳастанд ки бемории онҳо дар острая фаза аст, яъне бемории шадид доранд. новбаста аз оне ки чӣ беморӣ бошад. агар пневмония бошадам, бемории шуш яъне илтиҳоби шуш, онҳо бояд дар ҳамон ҳолат рӯза нагиранд, ба хотире ки онҳо бояд ҳар якчанд соат пас дору истеъмол кунанд. агар ҳатто беморӣ намедонам гурда бошад, гӯем пиелонефрит, гломерулонефрит ё ин ки дигар беморӣ агар дар фазаи острая бошад, яъне ки дар ҳолати шадид бошад, дар ин ҳолат албатта онҳо бисёр дору истеъмол мекунанд ва барои ҳамин барои онҳо гирифтани рӯза мумкин нест. ва пас аз оне ки сиҳат мешаванд, метавонанд ки албатта ки рӯза гиранд. ва
дар ҳолатҳое ки агар духтур барои шумо дору менависад, ҳастанд баъзе бемориҳое ки дар як рӯз шумо бояд 3 бор ё ин ки 4 бор дору истеъмол кунед ва барои ҳамин ҳатман бо духтури худ ҳамсуҳбат шавед ки доктор, ман метавонам ки ҳамин доруи худро дар гӯем ки саҳар ва ин дуюмашро гӯем ки бегоҳ хӯрам, яъне ки дар ду вақт хӯрам. Агар ки иҷозат диҳад, шумо метавонед ки ҳамин гуна гӯем ки табобат кунед худро. Хуб, дигар ҳолате ки ба шахсон мумкин нест гирифтани рӯза, ин албатта бемории қанд, диабет первого типа аст. ба хотире ки диабет первого типа, яъне ки типи якуми диабет бениҳоят бемории хатарнок аст ва вақте ки шахс зиёд гурусна мегардад, метавонад ки ба ҳолатҳои бениҳоят хатарнок варда расонад ва шахс метавонад ки ҳатто фавт диҳад. барои ҳамин ба ин шахсон рӯза гирифтан иҷозат дода шудагӣ нест. ва шахсоне ки диабет второго типа доранд, яъне ки шумо чандин нафарро аллакай дидагӣ ҳастед ва медонам ки маълумот доред, баъзеҳо парҳезӣ мекунанд. баъзе ин касалии қанди дуюм тип аст ва агар аҳамият дода бошед, бисёри онҳо вазни калон доранд ва барои ҳамин яке аз сабабҳое ки яке аз методикаи табобати онҳо албатта ки ин парҳезкорӣ аст, яъне диета аст. ва барои онҳо албатта пеш аз оне ки рӯза мегиранд ё ин ки не, ҳатман бояд бо эндокринолог, ҳамон духтуре ки онҳоро табобат мекунанд, ҳамсуҳбат шаванд. ва дар бисёр ҳолатҳо ба онҳо ҳам иҷозат намедиҳанд ки муддати дароз гурусна гардед. вале ба ҳар ҳол бо духтури худ ҳатман ҳамсуҳбат шавед. хуб, дӯстони азиз, бояд шумо донед ки рӯзҳои аввал барои ҳама қариб гирифтани рӯза бениҳоят мушкил аст ва рӯзҳои аввал организми мо ба қавле перестройка мекунад, ба хотире ки мо 11 моҳ менӯшем, мехӯрем ва як бора гӯем як моҳ бас мекунем ҳамин корро, гӯем ки як режими мо тағйир меёбад. барои ҳамин шахсоне ки мегӯянд ки мо ташна мемонем, гурусна мемонем, ин ба қавли нормально аст. мо низ вақте рӯза мегирем, дӯстони азиз, ташна ва гурусна мемонем, вале ин сабаби гӯем ки тиббӣ шуда наметавонад ки гӯем шахс рӯзаи худро нагирад. вале ба ҳар ҳол ки рӯза мегирад намегирад, албатта ин ба худи ӯ ҳавола аст ва бояд худаш ҷавобгӯи ин корҳои худаш бошад. барои ҳамин дӯстони аз аллакай фаҳмондам ки барои кадом шахсон хатарнок аст. ман аллакай фаҳмондам ки барои якчанд контингенти одамҳо гирифтани рӯза хатари калон дорад. вале ба ҳар ҳол шумо бояд новобаста аз гапҳои ман ҳатман бояд бо духтури худ ҳамсуҳбат шавед ва бо маслиҳати духтур рӯзаро ё ин ки гиред ё ин ки не. хуб, дӯстони азиз, каме мехоҳам дар бораи нӯшокиҳо ва хӯрокҳо суҳбат кунем, ба хотире ки зиёд суолҳо омадагӣ буданд дар ҳамин мавзӯъ ва бисёр пурсида буданд ки доктор, мешавад зиёдтар мо кофе нӯшем, вале ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки дар ҳамин моҳ кӯшиш кунед ки коферо нӯшиданашро кам кунед, ба хотире ки нӯшидани кофе метавонад сабабгори он шавад ки шумо зиёдтар ташна монед. ва оиди нӯшокиҳо метавонед ки зиёдтар чой нӯшед, зиёдтар об нӯшед, яъне дар он вақте ки мумкин аст. пеш аз хӯрокро бегонӣ шурӯъ кардан ба шумо маслиҳат медиҳам ки ақаллан ягон гӯем ки 300 мл ё 400 мл об нӯшед, ба хотире ки обе ки шумо дар давоми рӯз аз даст додед, шумо бояд онро барқарор кунед. пеш аз хӯрок вақте шумо обро менӯшед, метавонад ки як миқдор оби бадани шумо барқарор шавад. бениҳоят зиёд дар мавзӯи хӯрокҳо пурсидагӣ буданд ки чӣ бисёртар истеъмол кунем ва чун ҳамешагӣ ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки бисёртар шумо бояд хӯрокҳои гӯем ки сабзавот ва меваҷот истеъмол кунед. ин бениҳоят муҳим аст, дӯстони азиз. ва ҳатман пас аз оне ки шумо яъне хӯрокхӯриро шурӯъ мекунед бегоҳ, ҳатман шумо бояд ҳамон миқдори меъёрро ҳатман риоя кунед, дӯстони азиз. вақте шумо зиёд хӯрок мехӯред, ин баръакс метавонад ки ба меъдаи шумо зарари калон оварда расонад. махсусан ба шахсоне ки мехоҳанд дар рамазон ҳамон ба бемориҳои дили худ, яъне хотима бахшанд, яъне шахсоне ки дар хуни онҳо холестерин баланд аст ва оянда метавонад ки ба бемориҳои сактаи дилу, намедонам, сактаи мағзи сар оварда расонад, метавонад ин шахсон вақте ки давоми як моҳ рӯза мегиранд, холестерини хун метавонад ки паст шавад ва шумо баъдан пас аз рамазон ҳам бояд шумо ҳамон гӯем хӯрокхӯрии худатонро бояд ҳатман назорат кунед, ба хотире ки пас аз рамазон боз метавонад ки холестерини шумо баланд шавад. бениҳоят зиёд оиди варзиш ба варзиш машғул шудан ҳангоми рӯза доштан суол карда буданд ва агар ки варзиши профессионалӣ бошад, албатта дар ин ҳолат шумо наметавонед рӯза гирифта. барои ҳамин бояд шумо ба ҳамон варзиши профессионалӣ маҷбур ҳастед ки машғул нашавед ҳамин муддат.
ва шахсоне ки мегӯянд ки каме медавем, каме масалан намедонам ба ягон варзиши сабук машғул мешавем, албатта барои онҳо мумкин аст, иҷозат аст, вале шумо бояд ҳамон меъёрро нигоҳ кунед, ба хотире ки агар шумо зиёд ба варзиш зиёд машғул шавед, метавонад ки баръакс ба шумо зарар расонад. барои ҳамин ҳатман меъёрро риоя кунед, дӯстони азиз. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. фикр мекунам каме ҳам бошад барои шумо маълумотҳои муҳимро расонида тавонистем. аз шумо ягона хоҳиши ман ҳамин аст ки дӯстони азиз, ҳатман ин наворро ба ёри дӯстони худ равон кунед, то ин ки онҳоро ҳам маълумот гиранд, ва ҳатман дар комментария дар зери ҳамин навор саволҳои худро дар мавзӯи рамазон рӯза доштан ҳатман нависед ва ман кӯшиш мекунам ки ба он саволҳо ҷавоб гардонам. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр, дӯстони азиз.